афлесон як навъи меваи қадимист, ки 2200 сол то солшумори мо маълум будааст. ватани аслии афлесон Хитой мебошад. арабҳо онро аз Ҳиндустон ба Сурия ва Африқо бурда паҳн кардаанд. дар Аврупо парвариши афлесон ба асри 15 рост меояд. дар Эрон, Булғористон ва Ироқ ин мева зиёд парвариш меёбад ва онро портокал меноманд. ин ба он маъност, ки афлесон ба ин ҷойҳо аз Португалия оварда шудааст. дар асри 19 аввалин бор парвариши онро дар Гурҷистон ба роҳ монданд. ҳоло бештар аз 200 навъи он дар заминҳои субтропикаҳои Гурҷистон, Арманистон ва Озарбойҷон парвариш меёбанд. афлесон дар баробари меваи хуби ғизоӣ буданаш боз хосиятҳои табобатӣ низ дорад. барои муолиҷа аз пӯст ва меваи афлесон истифода мебаранд. дар таркиби меваи афлесон 8-12% қанд, 20% ҷавҳари лимӯ, 0.3% моддаи пектинӣ, 0.5% намакҳои минералӣ, 1.5% моддаҳои сафедадор ва бештар аз 14 намуди аминокислотаҳо ва моддаҳои дигар мавҷуданд. равғани антиогени пӯсти меваи афлесон низ аз моддаҳои гуногун бой аст, ки қариб 90% онро лимонен, спиртҳои десилӣ, линалоолӣ, каприлӣ, алдегидҳо ташкил медиҳанд. мувофиқи маълумоти Муҳаммад Ҳусайн, табиати пӯсти мева ва гули афлесон гарму хушк буда, ширааш дар дараҷаи дуввум сард ва якум хушк аст. шираи афлесон сурфаро шифобахшида, хунро тоза мегардонад. пӯсташ бошад, хусусияти ангезандагӣ дорад, таъби касро хуш мекунад, дилбеҳузурию қайро рафт месозад. дар тибби мардумӣ низ афлесон васеъ истифода мешавад. дар Хитой дастхатҳои қадимиеро пайдо карданд, ки аз доштани хусусиятҳои шифои афлесон маълумот медиҳанд. дар Аврупо ҳанӯз дар асрҳои миёна табибон шираи онро барои муолиҷаи бемориҳои гурда ва санги масона, пӯсти меваашро барои муолиҷаи табларза ва гулҳояшро чун арақрон ва хунбанд истифода мебурданд. дар тибби муосир бештар афлесонро ба бемороне медиҳанд, ки аз витаминҳо камбудӣ доранд. чунки дар таркиби меваи афлесон витаминҳои барои буняи ҳар як инсон муҳими зарур зиёд аст. шираи афлесон иштиҳоро хуб карда, ҳазми ғизоро метезонад ва ташнашикан аст. онро барои беморони гирифтори нуқрис, фишори баланди хун, атеросклероз ва бемории ҷигар низ тавсия медиҳанд. равғани атрӣ ва маводи талхи баргу меваи афлесон ҳам хосияти ангезандагӣ дошта, ба пардаи рӯобии меъда таъсир мерасонад. иштиҳо ва ҳазми ғизоро хуб мегардонад. меваи афлесон иштиҳоовар буда, ҳазми ғизоро дар меъда меафзояд ва қабзиятро рафт намуда, асабҳоро ором мекунад. вақти ҷудо кардани пӯсти меваи афлесон аз он бӯи хуши муаттаре мебарояд, ки агар одам онро бӯй кашад, орому осуда мешавад. табибон тавсия медиҳанд, ки агар инсон дар фасли зимистон ҳар рӯз 1 ё 2 дона афлесон истеъмол намояд, аз бемории зуком эмин мемонад. равғани афлесонро барои ингалятсия, хушбӯй намудани ҳавои хона, матоъҳои ҷойи хоб низ истифода мебаранд. шарбат ва шираи он, ки дар таркибаш қанд, кислотаҳо, маводи пектинӣ, нахи ғизоӣ, намакҳои минералӣ, фитонсидҳо дорад ва барои буняи инсон фоиданок аст, ба беморони гирифтори нуқрис, фишори баланди хун, атеросклероз ва бемории ҷигар тавсия медиҳанд. шираи афлесонро метавон дар танҳоӣ ё омехта бо қаймоқ, ҷурғот, шир ва шираи сабзавотҳо истеъмол намуд. шираю шарбати афлесон ба беморони гирифтори фишори баланди хун низ фоидабахш аст,
чунки дар таркиби он намаки калий ба қадри кофӣ ҷой дорад. вале истифодаи онро ба касоне ки гирифтори бемориҳои ҷароҳати меъда, рӯдаи 12 ангушта, илтиҳоби серширагии меъда мебошанд, тавсия намедиҳанд. афлесонро дар зиндагӣ ва рӯзгори мардум, хоса дар саноати хӯрокворӣ хеле зиёд истифода менамоянд. аз афлесон шира, нӯшоба, қанд ва боз чандин маҳсулоти дигар тайёр мекунанд. хусусан равғани онро ки бисёр бӯи дилкаш дорад, барои хушбӯй гардонидани нӯшобаҳо ва машрубот истифода менамоянд.